Салом, дӯстони азиз! Барномаи «Матрица» манзури шумост. Нахуст саросаи марказии барнома барои ҷавонон, ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гаджету ва одамоне нақл мекунад, ки ҳамаи инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон менамоем, ки ҳамкори барномаи «Матрица» ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G Плюсро пешниҳод менамояд. Ҳангоми пайваст намудани бастаи G Плюс ба шумо ду маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд, яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G Плюс 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. Имрӯз дар «Матрица»: тиҷорати электронӣ ва рушди он дар минтақа, ёрдамчиҳои овозӣ, кӯмакрасони хакерон, Ҳуини телескопи доноро муаррифӣ намуд. Тадқиқотчиёни Донишкадаи Берклии Калифорния нишон доданд, ки чӣ гуна бо истифодаи ёрдамчиҳои овозӣ ба монанди Siri, Alexa ва Google Assistant хакерон метавонанд маълумотҳои шуморо дузданд. Телескопи Хюни барои дӯстдорони ситорашиносӣ ва барои омӯзиши кӯдакон пешбинӣ шудааст. Таҷҳизот пурра ба таври автоматикӣ фаъол мебошад. Барои кор бо телескоп ҳатман планшет ва нуқтаи мушоҳидавӣ ба монанди майдон ё болои бом лозим мешавад. Мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо, бахши «Матрица» бо ҳамкории ширкати Тисел. Ёрдамчиҳои овозӣ, кӯмакрасони хакерон. Тадқиқотчиёни Донишкадаи Берклии Калифорния нишон додаанд, ки чӣ гуна бо истифодаи ёрдамчиҳои овозӣ ба монанди Siri, Alexa ва Google Assistant хакерон метавонанд маълумотҳои шуморо дузданд. Истифодабарандагон ҳатто пай намебаранд, ки ёрдамчиҳои овозии онҳо барои рабудани маълумот, пардохти хариди номуайян ва дигар амалҳои махфӣ кӯмак расониданд. Ҳамаи ин амалро бо ёрии фармонҳои рамзӣ ба гӯши одам ношунаво иҷро кардан мумкин аст. Ин фармонҳо дар сабтҳои видеои Ютуб ё дигар маводҳои мултимедиавӣ ҷой дода шуданашон мумкин. Ҳангоми шунидани фармонҳои дар видео ва аудио маводҳо пинҳон буда, смартфон онро иҷро менамояд. Экспертон дақиқ намуданд, ки чунин норасогӣ дар ҳамаи ёрдамчиҳои овозӣ дида мешавад. Фармонҳои пинҳонӣ ба ёрдамчии овозӣ чунин фармонҳоро дода метавонад: кушодани сомонҳои зиёвар, навиштани мактуб тариқи почтаи электронӣ, гирифтани рақамҳои дилхоҳ ва ғайра. Бино ба маълумоти The Daily Mail, ҳамаи ширкатҳои азимии технологӣ, яъне Apple, Google, Amazon дар бораи ин нуқсон хабар доранд ва аз болои ҳалли он кор бурда истодаанд. Телескопи Ҳуини барои дӯстдорони ситорашиносӣ ва баҳри омӯзиши кӯдакон пешбинӣ шудааст. Таҷҳизот пурра дар ҳолати автоматикӣ фаъол мебошад. Барои кор бо телескоп ҳатман планшет ва нуқтаи мушоҳида, ба мисоли майдон ё болои боми хона, лозим аст. Замима ҷойи истифодабарандаро муайян намуда, харитаи осмонии он маконро нишон медиҳад. Баъди ин истифодабаранда бояд ситораи лозимаро интихоб кунад ва телескоп дурбинҳои худро ба он нуқта равона мекунад. Ҳуини окуляри муқаррарӣ надорад, навор дар дисплеи планшет нишон дода мешавад. Бар замми ин, дилхоҳ истифодабаранда бо хондани QR рамз метавонад ба планшети асосӣ пайваст шуда, наворро мушоҳида кунад. Инчунин замима дорои тақвимест, ки рӯзҳои мусоиди омӯзиши ин ва ё он ҷисми осмониро нишон медиҳад. Телескоп на он қадар калон буда, дар ҳолати корӣ тақрибан 1 метр ва 13 килограмм вазн дорад. Ҳарчанд коркардчиён муддати кори худмухторро бенерӯгӣ нишон надодаанд. Телескопи донои Ҳуини тариқи пешфармоишдиҳӣ ба нархи 489 доллар, тақрибан 4377 сомонӣ, дастрас мебошад. Аввалин нусхаи бароиш ба моҳи июни соли 2019 ба нақша гирифта шудааст. Баъдан нархи таҷҳизот ду баробар меафзояд. Тафсири тозаи YouTube мобилӣ ба истифодабарандагоне, ки муддатҳои дароз видео тамошо мекунанд, пешниҳод менамояд, то аз он дам гиранд. Функсияи хотиррасоннамои истироҳат дар тафсири Android ва iOS дастрас шудааст. Истифодабарандагон метавонанд муддати 15, 30, 60, 90 ё 180 дақиқаро интихоб намоянд. Баъди гузаштани ин вақт хондани видео қатъ карда шуда, дар дисплей паёмак бо пешниҳоди истироҳат бароварда мешавад. Инчунин ҳисобкунак вақти фаъолбанди замима ё таваққуфро ба назар мегирад. Барои фаъол намудани функсия бояд ба настройки ворид шуда, иловагии общий ро интихоб намуд. Инчунин паёмакро инкор ва ё умуман хомӯш кардан мумкин аст. YouTube аввалин барномае гардид, ки ғояи саломатии рақамиро дар амал татбиқ намуд. Ин ғоя барои ташаккул додани хислатҳои хуби истифодабарандагон равона карда шудааст. Дар Android P, ки ба наздикӣ муаррифӣ мешавад, яке аз нишони Google Wellbeing ин замима мегардад, ки дар он муддати истифодаи барномаҳо ҷой дода шудааст. Инчунин имкони маҳдудкунии истифодаи барномаҳо пайдо шудааст. Барои мисол, барои Инстаграм ним соат вақт дар як шабонарӯз ҷудо шавад. Баъди гузашти ин вақт иконаи он ранги хокистариро мегирад. Ҳаҷми нав, имкониятҳои нав ва ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G плюс аз Tcell. Акнун интернет ду маротиба зиёдтар мешавад. Рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадари дигар ба даст ор. Дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. Маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tcell.tj. Бастаи интернети нави G плюс аз Tcell: ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. Дӯстони азиз, боре ҳам фикр кардаед, ки смартфони шумо чанд замима дорад? Масалан, 10 то 20 ва ё шуда аз ин ҳам зиёдтар. Оё медонед, ки замимаи зиёд кори смартфонро суст мекунад ва инчунин нерӯи телефонро зуд тамом мекунад? Ҳоло бошад, ба шумо дар бораи ихтисори барномаҳои нолозима маълумот пешниҳод менамоем. Бодиққат бошед. Всем привет, дорогие друзья! Программа «Матрица» продолжается рубрикой «Лайфхак». И сегодня я расскажу о 9 опасных приложениях для смартфона, которые нужно сразу же удалить. Речь в первую очередь идет о владельцах смартфонов с операционной системой Android. В общем, погнали! Во-первых, это приложение с прогнозом погоды. Подобные приложения сначала стали невероятно популярными, однако позже было обнаружено, что в них может крыться немало вирусов. Например, был случай, когда приложение с прогнозом погоды имело встроенного трояна, который собирал данные с телефона пользователя, а затем высылал их хакерам, которые в основном были заинтересованы в данных платежных карт. Сейчас популярность таких приложений падает. Гораздо проще и безопаснее проверить прогноз погоды в браузере. А еще лучше удалить приложения социальных сетей. Эти приложения также очень быстро набрали и потеряли популярность. В данном случае хакеры не имели ничего общего с этим. Причина заключалась в том, что эти программы используют очень много энергии, поэтому батарея разряжается намного быстрее, а сам телефон начинает глючить. Например, пользователи Facebook считают, что использование мобильной версии сайта в браузере является более удобным и простым, чем использование официального приложения. А еще удалите оптимизаторы. Clean Master и другие оптимизаторы берут под свой контроль очистку кэша и удаление ненужных программ. Однако большинство современных телефонов имеет подобную функцию непосредственно в системе, что делает данные приложения бесполезными. Кроме того, они быстро разряжают батарею. Вы не сделаете свой телефон быстрее, вы только его замедлите и получите рекламу в качестве бонуса. А также, если можно, удалите встроенные браузеры. Встроенные браузеры зачастую установлены на телефон изначально, и в большинстве случаев они являются медленными и не особо популярными. В большинстве случаев встроенные браузеры открываются, когда вы переходите по ссылке. В отличие от популярных браузеров, у них нет никакой защиты от перехвата данных, а также они замедляют работу телефона. Казалось бы, антивирусные приложения удалять не стоит, однако от неизвестных разработчиков удаляйте сразу. Когда люди начали взламывать телефоны и красть данные, стали появляться и приложения мобильных антивирусов. А затем у хакеров появилась отличная идея, и они начали создавать свои собственные антивирусные программы. Они могут красть личные данные пользователя и даже полностью блокировать телефон, а вы будете думать, что под защитой. Еще не стоит устанавливать браузеры с дополнительными функциями. Эта категория включает в себя браузеры с особыми функциями, такими как просмотр видео и стриминг. Такие приложения имеют два больших недостатка. Во-первых, количество встроенной рекламы является невероятно большим. Реклама является очень надоедливой, а также замедляет телефон. Во-вторых, подобные приложения требуют доступа ко многим частям системы, даже к вашим звонкам. Это делает их очень небезопасными. Также удалите приложения для увеличения оперативной памяти. Приложения, которые предназначены для того, чтобы увеличить объем оперативной памяти, являются частным случаем оптимизаторов. Они могут лишь временно очистить кэш, но ваш телефон уже сам умеет это делать. Что касается оперативной памяти, у вас не будет ее больше, чем уже есть на вашем телефоне. Эти приложения просто тратят ресурсы, которые имеются у вашего телефона, но также они могут собирать ваши данные. Ну и детекторы лжи удалите. Их вообще не стоит воспринимать всерьез, так как они созданы для того, чтобы развлекать и получать удовольствие. Возможно, в будущем, если все телефоны будут снабжены биометрическими сенсорами, они смогут считывать изменения в сердечном ритме, когда человек отвечает на вопросы. Однако на сегодняшний день детекторы лжи в телефоне являются настолько же полезными, насколько и хрустальные шары-гадалки. Как и другие подобные приложения, они сокращают время работы вашего телефона. Кроме того, подобные приложения не требуют доступа к вашим контактам и персональным данным. Так что если такое приложение пытается получить к ним доступ, тем более не устанавливайте его. Ну и приложения для дефрагментации тоже не устанавливайте и удалите, если они у вас есть. Они стали очень популярными, когда только появились, потому что они очень похожи на подобные программы на компьютерах. За одним исключением. У смартфона нет жесткого диска, который можно было бы дефрагментировать. Можно лишь проанализировать то, сколько места занимает то или иное приложение. Кроме того, подобные приложения зачастую используют ресурсы вашего телефона и могут собирать ваши личные данные. Так что будьте осторожны, не устанавливайте на свой телефон подозрительные и опасные приложения, а также те приложения, о которых мы говорили сегодня. С вами была рубрика «Лайфхак» в программе «Матрица». Хорошей всем недели, берегите смартфон и себя. Пока-пока. Тиҷорати электронӣ аз маҷмӯи иштироккунандагон ва ҷараёни мулоқоти онҳо дар доираи қонунҳои муайяншуда иборат мебошад. Мехоҳед дар бораи тиҷорати электронӣ маълумоти бештар дошта бошед? Пас сюжаи навбатии барномаро ҳатман тамошо кунед. Баробари пайдо шудани мафҳуми тиҷорати электронӣ дар Тоҷикистон имкониятҳои фаровоне барои доду гирифти осони молу маҳсулот фароҳам омад. Ин аст, ки истеҳсолкунанда ва ё фурӯшанда аз саҳар то шом дар бозору нуқтаҳои хариду фурӯш наменишинад ва барои таблиғи маҳсулоти худ ба ҳар сӯ овора намешавад. Акнун соҳибкорону савдогарон молу хадамоташонро ба бозори электронӣ мебароранд, ки он назар ба бозори муқаррарӣ доираи бузурги мардумро фаро гирифтааст. Ин амалиётро тариқи компютерҳои фардӣ, телефону планшетҳои пайваст ба интернет амалӣ кардан имконпазир аст. Тибқи маълумоти оморӣ, ҳоло наздик ба 40% аҳолии тамоми сайёра аз тиҷорати электронӣ истифода мебаранд. Мардуми ҷаҳон кайҳо дарк карданд, ки тиҷорат дар шакли анъанавӣ хароҷот ва вақти зиёдро талаб мекунад. Аз ин сабаб ин навъи тиҷорат ба қисми ҷудонашавандаи иқтисодиёти давлатҳои пешрафта табдил ёфтааст. Британияи Кабир, Олмон, Австралия, Чин ва Амрико аз рӯи рушди босуръати тиҷорати электронӣ дар сафи пеш қарор доранд. Мувофиқи иттилои сарчашмаҳо, имрӯз Амрикои Шимолӣ аз рӯи харидорӣ ва ба иҷора додани ҷой тариқи интернет дар ҷои аввал қарор доранд. Олмон бошад, аз рӯи гардиши тиҷорати электронӣ ҷои дуюмро ишғол кардааст. Дар ин кишвар 92% истифодабарандагони интернет молу маҳсулоти худро ба воситаи шабакаҳои интернетӣ харидорӣ мекунанд. Дар Тоҷикистон низ нишонаҳои гузариш ба ин навъи тиҷорат мушоҳида мешавад, аз ҷумла тариқи кортҳои пластикӣ гирифтани маош, харид кардан аз мағозаҳо, ба воситаи терминалҳо супоридани маблағи андози телефонҳои мобилӣ, барқ ва интернет, аз рекламаи ҳафтаномаву шабакаҳо истифода бурда фармоиш додани молу маҳсулот, тарабхонаву истироҳатгоҳ ва мутахассиси соҳаи зарурӣ нишонаҳои ба иқтисоди электронӣ гузаштани мост. Рушди тиҷорати электронӣ ба сатҳи дониши техникии насли ҷавон вобаста аст. Ҳар қадар ҷавонони мо усулҳои истифодабарии интернетро омӯзанд, ҳамин қадар маҳсулнокии кору фаъолият меафзояд. Омӯзгорони фанҳои дақиқ, ба вижа фанни информатикаро мебояд минбаъд баробари таълим додани қисмҳои компютер ва корбурди он, инчунин ба хонандагон имкониятҳои мавҷуда ва дигар ҷиҳатҳои муҳими интернетро омӯзонанд. Мавод аз Бузургмеҳри Баҳодур, нашрияи Ҷумҳурият. Дӯстони азизи ман, дар ҳамин ҷо барномаи «Матриса» ба поён мерасад. Агар шумо чизеро нафаҳмидед ва ё онро ба телефонатон сабт карда натавонистед, рӯҳафтода нашавед. Ҳамаи ин маълумотҳоро шумо метавонед дар медиапортали «Тироз», бахши «Матрикс», ки бо ҳамкории ширкати Тисел омода карда шудааст, тамошо кунед ва ё хонед. Бори дигар хотиррасон менамоем, ки ҳамкори барномаи «Матриса» ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариёнаш бастаи муфиди интернетии G Плюсро пешниҳод менамояд. Ҳангоми пайваст намудани бастаи G Плюс ба шумо ду маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд, яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G Плюс 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. Нашри нави барномаи «Матрисаро» шумо метавонед пас аз як ҳафта, дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. Бо шумо будам ровии барнома Илҳом Бобоев. Хайр.